ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роҳӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат шумо метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои ватсапи экранда роҳӣ кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ хона, чӣ замин, чӣ квартира, чӣ мақсад қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи шаҳри Бухта, территорияи Вахш, территорияи Қумсангир, территорияи Фарход, территорияи Муъминобод, территорияи Абдурахмон Ҷомӣ, территорияи ноҳияи Ҷиникӯл, территорияи шаҳри Ҳисор, территорияи шаҳри Вахта, территорияи шаҳри Турсунзода ва дигар тарафҳо. ва ҳастаи мақсад ки квартираи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, шаҳри Бухта, шаҳри Вахта, шаҳри Ҳисор ва дигар тарафҳо ва ҳастаи якчанд намуд ҳавлиҳои фурӯшиам ва хонаҳои фурӯшиам нархҳои арзон карде ки баҳри шумо мекунем. нархҳо сар мешаванд ай 35-40 ҳазор сомонӣ то нархҳои 850 ҳазор сомонӣ ва курси имза бошад 116 сомон 90 дирҳам. дӯстони азиз, бешаи навора сакдан лайкҳоро мезанем ва навора полисияш мекунем. марҳамат мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастаи дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар поёни корвон, рӯ парои пост, дар чаҳо. дӯстони азиз, дарёбод меган баъд мақсад ки бари озер. дӯстони азиз, шаҳри Душанбе, поёни корвон, рӯ парои мақсад пост, дар чаҳо, дарёбод, бари озер. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона қатъи калидор, дӯстони азиз, 3 дар хонаи калон бо калидори калон, дӯстони азиз, дорад. хонаҳо ремонт кардагӣ барои зиндагӣ мешавад. об свет, дӯстони азиз, дорад 1 калидори калон. дӯстони азиз, хона бо чизи чорааш фурӯхта мешавад, яъне ки халаденик дорад. дӯстони азиз, кондитсионер дорад, телевизор дорад, мебелош ҳамаш қатиш месад, яъне ки бо ҳамин нархи гуфтаашон якҷоя мефурӯшанд. хоб гирди хона, дӯстони азиз, полни маҳкам аст. дар берун, дӯстони азиз, ошхонаи калон мақсад инам хеле баня пания ва мисол ами ҳама чизи лозимӣ дорад. ина хонаро бо видеошам ҳаста, ина раҳуш, ина давроза. дӯстони азиз, ҳавлии кушод бо ҷои хонакиниям дорад. дӯстони азиз, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, кондитсионер, телевизор, халаденик, ина мебелош мега ҳамаш қатиш месад, яъне ки бо чизи чораш қатӣ. дастрочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 520 ҳазор сомонӣ аст. нархаш бо муомилаи хуб дорад. якумаш рақамҳои вавилон дасти, думаш рақамҳои мегафон, ахираш 19 ватсап дорад. шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед, муомила савдош дар назди хона. срочна мегад занг занед. мегзарем ба дим квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, пеши поликлиника, пеши мактаб Садиқ магазин дар наздикиш. дӯстони азиз, духонага квартира ҳастае ки дар 11 мошина қарор дорад, лифтам дорад, 60 квадрати метра. об свет ремонт, дӯстони азиз, замона бо квартира мегад, бо ҳамаи чизи чораш мегад, фурӯхта мешавад. квартира мегад, мақсад ки лифтам дорад, дом лифт дорад. дӯстони азиз, бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. нархи квартира 380 ҳазор сомонӣ аст, боз муомила дорад. шаҳри Ҳисор, пеши поликлиника, дӯстони азиз, мактаб Садиқ магазин, ҳама чӣ мегад дар наздикиш мегад мебошад. хоб рақамҳои тисели соҳибшон мондагааст, рақамҳо кор мекард, дар рақамҳошон ватсапам доранд. шахсоне ки мехарем марҳамат занг занем, маълумоти пурра ва аниша аз худашон гирем. ва касоне ки хонаҳои фурӯшӣ дорем, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсул хоҳем ки реклама кардан, дар рақамҳои болобда аст 885 1225. ин рақамҳо барои реклама кардан аст. касоне ки ягон чизи фурӯшӣ дорем, хоҳед ки реклама кардан, сурат ва маълумотшо дар ҳамин рақамҳо роҳӣ кунед, мо рекламада мемонем. хоҳиш ки лайка занед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастаи дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, ҷамоати Чимтепа, пушти автосалони Кия. дӯстони азиз, наздик мегӯяд. хоб дӯстони азиз, хона 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 6 хона кардагӣ ҳастае ки бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ҳуҷҷатош мега 100%. дӯстони азиз, боз адресро такрор мекунем, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, ҷамоати Чимтепа, пушти автосалони Кия. дӯстони азиз, яъне ки наздик бе. хоб хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, медорем фақат зиндагӣ мекунӣ ва дастрочна фурӯхта мешавад бо нархи 520 ҳазор сомонӣ аст, боз муомила дошта. агар шумо дар ҳамин хона маҳқул бошад, бо ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, ягон саволу иловагӣ хоҳед, агар фаҳмидам, дар рақамҳои поёмдашон занг занед, маълумоти пурра ва аниша аз худашон гиред. хона мегӯяд танҳо фурӯхта мешавад, алиш вариант намешавад. дӯстони азиз,
марама дига боқӣ монда маълумотша аз рақамҳои пӯймда занг зада пурсед. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. хоб дар шаҳри Ваҳдат дӯстони азиз, пеши бозорчаи Гулистон, дар пеши балниса мактаб Садиқ дар пешаш. Духонага квартира аст дӯстон, ки дар сеюм мушона қарор дорад, 65 квадрати метр. ремонтуш ремонтҳои замонавӣ мегӯяд, идом мегӯяд, бо лифтам дорад дӯстони азиз. пеши хона мегӯяд дӯстони азиз, бозорчаи Гулистон, балниса мактаб Садиқ, ҳама чизи лозимӣ ҳастад. дом мегӯяд тайёр, лифт дорад. Дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 480 000 сомонӣ. нархи ҳамин квартира бо муомила савдо мешавад. хоб шахсоне ки оиди ҳамин квартира ягон маълумот мехоҳед, ягон саволу иловагӣ дошта бошед барои айниқтар кардантон дар рақамҳои пӯйна дӯстони азиз занг занед, маълумотша гиред. ва одамое ки дар навори мо агар хонаи маъқулӣ ё ки квартираи маъқулӣ ё ки ягон ҳаволии маъқулӣ ки намеёбед, дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо дар кор ҳастем. мо дар видеои оянда гуфтагиҳои шуморо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Вахш дӯстони азиз, дар деҳаи Машал гуфтага аст, қишлоқи Дарвозабулоқ дӯстони азиз. хеле нависян Дарвозабулоқ. хоб мақсад ки Машал қишлоқи Дарвозабулоқ ноҳияи Вахш да 10 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 5 хона кардагӣ аст, ки нам хеле хонаҳо дӯстони азиз, хай ремонтуш хеле миёна ва нархаш дӯстони азиз ҳамагӣ 100 000 сомон аст, боз муомила дошта. хоб акр набуд дӯстони азиз, нашод об чӣ хел аст, боинаша хутунамаша аниқ карда мегирен. нархаш мега 100 000 сомонӣ аст, муомила дошта дар ноҳияи Ваш, деҳаи Машал, қишлоқи Дарвозабулоқи нами хел наворда роҳӣ кардага суратча мақсад мондага астанд. хоб шахсоне ки мехоҳед дига маълумоти пурраша гиред. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, маркази шаҳр. духонага квартира аст, ки дар чорум мушина қарор дорад, 43 квадрати метр. бо свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис. наздикии домда мегӯяд, хонада мегӯяд, ҳама чиз ҳаст дӯстони азиз, мактаб, беморхона, ҳама чизи лозимӣ аст дӯстони азиз. шаҳри Душанбе мегӯяд, ноҳияи Фирдавсӣ, кадом ҷоша бо худтон аниқ карда мегирем. ай ремонтшам хуб бо ҳама шароитҳои зиндагӣ. дастроshона мегӯяд мефурӯшем бо нархи 435 000 сомонӣ аст, бо муомила дошта. ина шахсоне ки бо оиди ҳамин квартира ягон маълумот мехоҳед, ягон саволо иловагӣ, рақамҳои телефони соҳибшон мондаги аст, назанг занед, маълумотша гиред. ва бозам такрорша бо мегӯем, шахсоне ки ягон квартира, хона, ҳавлӣ, мошини, ягон техника, ягон чизи фурӯш дошта бошед, хоҳед ки реклама кардам, ина рақамҳои мо дар болои боло аст, 885 12 20 рақамҳо барои реклама кардан аст. боло қабул. марҳамат, суратша роҳӣ кунем, мо реклама фурӯшда мемонем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, яъне ки ноҳияи Қумсангир. дӯстони азиз, дар мақсад ки деҳаи Ҳабибобод гуфтагӣ аст, соҳибшон наздикии магазин ва наздикии канал. 12 сотиқ замин масоҳат дорад, ки ду хона кардагӣ аст дӯстони азиз, ки мақсад хайдиесен хонаош мегӯем средний ва нархаш ҳамагӣ 100 000 сомон. ду хонаву як баняу як кухни, об сӯзиш мегӯяд, мақсад ки бепроблемае. ай мақсад ки савдои сериёз агар кардани гоз бихара мегӯяд, биай пеш гап мезанем. рақамошон аст тисел, марамат занг занед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар деҳаи Қазилсув дӯстони азиз, Қазилсув. хоб 8 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 хона кардагӣ дӯстони азиз, ки ду дархонаи калон, якта веранти калон дӯстони азиз, яктага оғили 11 метр аст. хоб хай нами хел маълумото. нархаш мегӯяд 85 000 сомонӣ аст, боз муомила дорад. нархи ҳамин хона, ҳамин ҳаволи, ҳамин ҳама чизи кардагишон 85 000 сомонӣ аст, муомила дошта. хоб ба телефон мегӯяд, савдо накунед, омада мегӯяд, аз пеш бинед, маъқул шид, муомила мешавад. ҳаст рақамҳои билияни соҳибшон, шахсоне ки мехарем, марҳамат занг занед, маълумоти пурра аниқша худтон гиред. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, дӯстони дар ҷомати деҳоти Чимтол, дӯстони азиз, наздикии мактаб, ҳуҷҷатош 100%. 8 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 4 хона кардагӣ аст, ки хай беремонта ям хел бигем. хоб ва дӯстони азиз, мақсад ки ҳолаташ миёна, ҳуҷҷатош мега 100% аст, фавран фурӯхта мешавад бо нархи обшим, намин нархша арзон мондагӣ астанд, 62 500 мондагиан соҳибшон, қариб 63 000 сомон, боз муомила дошта.
конкретно харидор боша мега марама занг зана дар Муъминобод ҷамоати деҳоти Чимтол наздики мактаб. Дигар маълумот чо худтон аз гирем. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшии навбатӣ аз сайи дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ дар наздикии мактаб. Дӯстони азиз, садик ва дигар чори лозимӣ деҳаи дӯстӣ мега Навобод дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ деҳаи дӯстӣ Навобод. 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кадаги аст. Хонаҳои хаям пешина аст, хонаҳои шӯравӣ, ремонташ миёна. Дӯстони азиз, назди хона мегӯяд магазин. Дӯстони дар наздикии шаҳри мактаб ҳамон хел чизои лозимӣ аст. деҳаи дӯстии Навобод. нархи хона 120 000 сомонӣ аст. боз муомила дошта 4 сотиқ замин мақсад ки 4 сотиқ замин 3 дар хона. Дӯстони азиз, ҳамин хел маълумот 120 000 сомон нархи хона аст. муомила дошта мабодо касе ки дар кор аст рақамҳо шумодаги аст. марма занг зани маълумотша гирем. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ аз сайи дӯстон қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ Гаравотӣ. Дӯстони азиз, ҷамоати 20 солагӣ. Дӯстони азиз, моҳи нав меган тарафи се канала охираш наздикии кӯҳи Мусо. ҳамин хел меган. дӯстони азиз, хайбо дигар маълумотша мегирем. 10 сотиқ замин дорад. хонаҳои вирем кардаги аст. дар ҳуҷҷатош мегӯяд дар сохтмонош дар ҳамин фармонош мегӯяд мақсад ки иҷозатнома дорад барои хона кардан. бо ҳамаша худтон аниқада мегирем. нархаш мегӯяд 40 000 сомонӣ. ҳам қадар босумемло кардагианд. дигарша мақсад сохтмонош нопурра дигар ҳамаш ӯзша худтон ба дилтон мекунем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехаред нархаша 40 000 сомон моди аз соҳибшон дар ноҳияи дӯстӣ ҷинникӯл мест. шояд намедонам он тарафи Гаравотӣ нархаша мондаги аст. рақамҳо шумодаги шахсоне ки мехаред марама занг зани маълумоти пурраша худтон гирем. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сайи дӯстон қарор дорад дар шаҳри Тӯсунзода дар 4 микрорайон. дӯстони азиз, якхонага квартира астае ки дар дуюм мошина қарор дорад 33 квадрати метре. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кӯхони термос ва ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. квартира мега дастурошона фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. шаҳри Турсунзода дар 4 микрорайон. якхонагай дар дуюм мошина қарор дорад 33 квадрати метр. ремонташ замонавӣ. 240 000 сомон муомила савдо дорад. шахсоне ки мехаред на занг зани маълумоти пурра ва аниқша аз рақамҳошон гирен ва хоҳиш мекунам ки ба хотири меҳнатои мо лайкира занед ва навро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 13 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сайи дӯстон срочнаи қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепа дар Нихӣ пушти Қанодӣ. духонага квартира аз сайи дӯстон ки дар 10 мошина қарор дорад 40 квадрати метре. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кӯхони телевизор ва ремонтҳои замонавӣ наздикии маркази шаҳр. духонага 10 мошина 40 квадрати метр бо ҳама шартҳои зиндагӣ дар Нихӣ пушти Қанодӣ. бо нашод ливпиф ҳамаша худтон аниқада пурсем. нархи квартира мегӯяд 350 000 сомон аст. боз муомила ва савдо мега дорад. агар ягон маълумот хоҳен, ягон саволу иловагӣ хоҳен, агар оиди ҳамин квартира фаҳмидан, дар рақамҳои поёндашон занг занем, маълумотҳои пурраша гирем. тоқат сумми хоила мега алиш палиш ихе вариант гуфтагӣ несе. марама занг занем. ва одамое ки квартираҳои фурӯшӣ доред, хонаҳои фурӯшӣ, ҳавлии фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, ягон техникаи компания хоҳем ки реклама кардан, дар рақамҳо васаб реклама мекунем. ин буд навори 11 мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи